ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту бародарон, апаву хоҳарони азизе ки дар канали мо хайри муҳоҷир ҳастем. ана саломи хидмат ба ҳар яктатон мерасонам. бародаро видеообращени ма бовар кунем ки мақсад ҳастанд бародарои худотарсе, ҳастанд бародарое ки дар фикри миллати тоҷик ҳастанд, дар ғарибӣ намехоҳанд ки мақсад дар кӯча монанд. ҳазор раҳмат ба ҳаматон. ба хабари хуш пештон омадам. бародаро, апа, хоҳарои азиз, дар шаҳри Москва касое ки забони русиро масалан нормални тарак медонен, масалан камто метони гап зада, ана магазина кор кардам, тамбори магазина метонен, масалан медонен. Касое ки медонен, документам надорен, ҳами ака ёрдамтон мекунад, документон, ҷои хоб надорен, ҷои хобтам таъмин мекунад, ҳам қариби магазинтон, ҳамаҷда ҳаракат мекунад, мақсад таъминтон кунад. ана ҷое ки мақсад документ мекунад, ай ҳар моҳи ойликтон мақсад кам минус, масалан худаш ҳамаша худаш бо точ минут мефаҳмонад. ана мақсади гап ки ойликтон кам минус мекунад. Ай 10 моҳ зиёд кор кардӣ, плики документе ки ойликто минус кардаги, ай 10 моҳ зиёд кор кардӣ, метавона ки пулта барбигардона бита. Ҳам плик чанд сим дар мақсад документоитон мерава, ҳамро ойликто минус кард, ай 10 моҳ зиёд кор кардӣ, метавона ки пулитра бо ай 10 моҳ зиёд у пулитра мета. Бо касое ки мехоҳанд мақсад далши бош хатиями ака ҳамкорӣ кунен, ана чӣ ном дора? Метавонен ки ҳами акада мақсад муроҷиат кунен, ана опска плея мета, масалан мера Тоҷикистон, опска мета як моҳа мера Тоҷикистон, то як сол кор мекунӣ, опска пулта мета, мера Тоҷикистон миёи бо далши ҳамиҷа кор мекунӣ. барои ҳамин бародарои азиз, ака Абдулло ном дора, ина номеро дар поёни экран будагӣ. Ака Абдулло тоқа метавонед ҳамон коригари масалан менеҷера чияй, мақсад илтимос ай ҳаматон хоҳиш, ҳама каса мерем дар WhatsApp-ш фақат муроҷиат мекунем, шахсое ки магазина корша мефаҳмем ва урусия мақсад хуб, агар мақсад 50-60% медонем, мақсад гап задан метавонем барои магазин гап задан бисёр урусон, масалан уҷа не толка урусаи дига миллатҳо бисёр хулосае ки забони урусӣ ва первих места. барои ҳамин ҳаматон илтимос, ман хирсанд ҳатто дар таргови зал меям бовар мекунем, ҳатто дар дуни таргови зал ҳастам ки ҳамиҷа видео кунам, ту видеоро партом ки мақсад пешкаши бародаром шава ки як аз ҷои кор мева, бовар ки хирсанди мешавам ки барои ҳамин бародарои азиз як ҷоягида 3-4 та ҷои дига стройка ҳам ҳастай, склад ҳам ҳастай, 3-4 ҷои дига иншоалло видеошро партофтан мегирам. фақат аз шумо як хоҳиша медорем барои як ҷоя шудан дар ҳамин ғарибӣ, дар ҳамин ватан, мисалан ватани дур ҳастем, ватани тоҷики, мисалан Тоҷикистони азиз мо дур ҳастем, барои ҳамин дар ҳамин ҷо якдигармон падишка кардан, ҳама каса медорем ин видеоро паделитса мекунем, дар ҳама апа хоҳар, дар ин кор ҳама зана марда мегиранд, ҳама намуд одама мегиранд. медорем ҳама каса паделитса мекунем, дар сайти имо, WhatsApp чи сайт дорем паделитса мекунем ва подписатсия мекунем ки дигари корро мақсад вақте ки ман мепартом видео шумо да бирава шумо бибинед. ва фикрҳое ки дорен дар нашоти ҳамин кор ҳастад, ягон чи дар комментария бинависен. барои ҳамин қас худованд ҳар якта нигаҳбон боша, дуогӯ бошем ба мо. ва касое ки ҷои кор дорен, амтари чизо дорен, дар боло главни сайти мада хайри муҳоҷирда номерои худам ҳастай. барои ҳамин дар номерои хидмат занг бизанед, ҷои коро боша, хеле пешниҳоди халқ мекунем. барои ҳамин худованд ҳар якта нигаҳбон боша, аллоҳи меҳрубон дар ҷои бошем бошен, нигаҳбонтон боша. дуогӯи ҳамдигар ҳастем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Тоҷикистон ба пеш.